як моҳ қабл аз фарорасии соли нави милодӣ тоҷирон дар дукону мағозаҳои душанбе арчаҳои сунъии мунаққаш ва дигар василаҳои ороишӣ ин ҷашнро ба фурӯш баровардаанд. имсол таваҷҷӯҳи мардум бисёртар зиёдтар шудагӣ мо ҳама вақт аз ваи 5-ум 10-ум сар мекардем савдоем, лекин ин моҳ ин сол аз ҳамин 1 декабр сар кардем, барои он ки талабот бисёртар шудагӣ. тақрибан таи 10 солаи ахир таҷлил аз соли нави милодӣ дар Тоҷикистон зери таъсири ақоиди зидди он шукӯҳу шаҳомати худро аз даст дода буд, ки ба даромади тоҷирон бетаъсир намонд. ким ки вайсоло камтар ё ягон эҳсосоти дигар доштанд, як тарз доштанд, як намедонам чӣ буд ки харидорон низ пинҳон намедоранд ки солҳои гузашта ба хотири он ки тасаввури мардум дар мавриди соли нави милодӣ тағйир хӯрда буд, аз таҷлили он худдорӣ мекарданд. ما هر سال ارچه نمیخردیم، سال نو جشن نمیگرفتیم. خیلی این سالا باشد ارچه میخریم، همین سال نو نظر به سالهای پیشتر شروع جشن میگیریم. هر سال همین چیزای سال نوی کم بود، مثال از این سالا بعد نظر به سالهای پیشتر بسیارتر شده. نوروزتان бархе аз коршиносон тарвиҷи афкори миллиро дар Тоҷикистон боиси танг шудани ҷойгоҳи ҷашнҳое медонанд, ки ба қавли эшон таҳмилӣ буданд. ба таври мисол аз соли нав ном мебаранд ва мегӯянд ҷашни миллии Наврӯзро ба ҷои он таҷлил кунему бас. дар миёни ҷомеаи тоҷик ҳанӯз ҳам ин баҳс идома дорад. дар дуконҳои фурӯши ҷиҳози ороишоти солинавӣ теъдоди шаҳрвандони хориҷӣ аз ҷумла аз кишвари мусалмонии Афғонистон ороишоти арчаи солинавӣ мехариданд. чун мелодӣ надорем дар Афғонистон. бале хуб кишвари исломист. бо таҷлил намекунем. дар Тоҷикистон мекунем. ҳавасаш дорем ва аз ин ороишот ҳам харидорӣ мекунем. ба фарқ аз шаҳри Душанбе дар манотиқи кишвар таҷлил аз соли нави мелодӣ камрангтар мешавад. имсол мешавад ки ҷашн намегирем. вақте аввал оилаи худам вақт оилаи падару модарам ба фарзандон ҳама касои ҷашн мебарад. зодрӯзи писарам 31 декабр. ҳозир соли нав неу гуфтаву зодрӯз ҷашн мегирем. зодрӯз гуфтам ҳозир бародарам мегӯянд ки барноми соли нав ягон чиз гуфта ташкил накунам. таҳлилгарон мегӯянд, ки дар камранг шудани шукӯҳи таҷлил аз соли нави мелодӣ дар Тоҷикистон дар солҳои гузашта ақидаҳои мазҳабӣ нақши калидӣ доштанд. ана ки гӯё ки мо аму арчаро ё бобои барфиро ҳам худо парастиш мекунем, ана ки ба ӯ хотире ки бояд ки накунем амира, ё ин ки баъзи ақидаҳои мазҳабӣ дигар буданд ки барои чи мо мавлуди пайғамбари ислома ҷашн намекунем, ин мавлуди пайғамбари масеҳиёро ҷашн мекунем. ама хеле ақидаҳо зиёданд дар ин бора. коршиносон мегӯянд муборизаи ҳукумат зидди ифротишавии ҷомеа то андозае натиҷа дод. ҳоло афроде ки бихоҳанд мавқеи худро дар бораи дину мазҳаб баён кунанд, аввал меандешанд ки ин назар ба онҳо мушкил эҷод накунад. соли нави мелодӣ дар Тоҷикистон аз замони иттиҳоди шӯравӣ таҷлил мешавад ва дар давоми 70 сол ин ҷашн ба унвони рамзи таҳвили сол аз рӯи фарҳанги байналмилалӣ дар кунҷу канори Тоҷикистон густурда таҷлил мешуд.